Assalomu alaykum do'stoni aziz, подписчикои канали Мамуразия. Do'stoni aziz, касоне ки буқача ва ғуноҷинҳои сементал пурсида буданд, буқача ва ғуноҷинҳои сементал омад. Do'stoni aziz, фақат хоҳиш соҳиби молҳо хоҳиши сахт кард ки фақат харидоро занг бизананд, барои нархпурсӣ просто так занг назанед, вақти дигароро қадр кунед. Илтимос do'stoni aziz, видеора то охир тамошо кунед. ҳозир буқачаҳошам, ғуноҷинҳошам ҳамаша подробно нишон метем. Хоб, касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед, видеоҳои мо маъқул бошад лайк монед. Хоб, ҳозир баъд аз ин видео камтарак реклама мешавад, рекламаи такси ба границаи Қазоқистон. баъд аз вай метавонед маълумоти пурра бигиред дар бораи молҳо. марҳамат дӯстони азиз, тамошо кунед то охир. саломату сарбаланд бошед, аз канали мо дур наравед. бори дигар ассалому алайкум бародаро. касоне ки границаи Қазоқистон мехоҳад рафта биёянд, таксиҳои бо гарантӣ, таксиҳое ки ронандаҳое ки таҷрибаи якчандсола доранд, ҳозир граница рафта омадагиянд, мошина муоита кардастам. мошин комплектация хуб аст. 6 одам олadi. Комфортни Ford 6 каса бо Chevrolet Orlando ҳам дорам ва ҳам 6 каса. мошини мягкӣ, подогрев сидени, пидени ҳамаши ҳаст. хуллас регистрация просрочни без документ гаштагиё ҳамаша бурда оварда истем мега. иншолло соғ саломат бурда меёра. аз номи канали мо гап занед, иншолло арзон мекуна. ҳамаш ғуноҷи чиста сементал. خب پستش 12,000، بلندش 17-18,000. التماس برای این پرسیدن زنگ نزنین. нархошон ина гуфта содам. майдаш 12. мақсад навзоидагиёш ҳам ҳаст. 120 сомон кило шавал ӯош ҳам мепартам. ина ё 6 моҳа, 5 моҳа, 4 моҳа, 3 моҳа инам хеле ай. ҳамаш ҷавобгӯш қати сементал. килоаки гирен 80-90-100 килошон. биқачаҳош ҳам ҳаст. биқачаҳош ҳам нархошонам ҳам хе. мақсад ҷавобгӯш қатъия сементал будагиш. сементал гусалача мақсад 10 рӯза гузаштагиай. чиста сементал биқачай. нархш 7000 сомон. анаиш 178. иш 8000. иш 7500. 7-8 инам хели 6000 ҳам ҳаст якта дата надарношон. ҳамаш ё ширмак. мақсад килоаки гири 120 сомон. ҳам биқача дора, ҳам ғанаҷин дора. биқачаш ҳам ҳаст, ғанаҷинш ҳам ҳаст. ҳар ду намудош ҳаста. чил таборин ҳаст. плотнигии гусаларо тамошо кунед. гусала ҳамин қадар мешава. айда зиёд шака. кадом китобда наомада боша ки нест. ҷонаби дадони гӯспанда сар задем. нами 6000 сомон ина. рафта ина ғанаҷинай. ина биқачаша. ина биқачаошон. чиста сементал. мухи калонои галуштинои калонам ҳаст. 250-300 килограмм
کیلوش 55 سامان ویاش خز پوچش خطی مقصد خزینده وزارکی سوداش ای 9000 سر میشه تا 15000 هست. التماس برای نرخش پرسیدن زنگ نزنید. گفته شدم 7-8000 سومون، یک تا میدانشون 6000 سومون. ممکن یک او قدر گویی که ارزان میشه و خیلی نیست، 5000 ندارم در درونش. اینه 6000 سومون. کیلوش ممکن همین 100 میغلطه آیا نه، 60 کیلو زیاده کم نیست. اینا التماس با میگم که برای نرخ پرسیدن زنگ نزنه که